Наме проектуш чхалдестен проекти бехтарин як фигурай мо ҳами проекта расходша айнол то бучавиша ҳисоб кардагем ба шумо гап мезанем бародаро. Расходи стена бо ғишти пухта 1.5 рия 2.70 баландиш. Нарху навош бо нархи навои ҳозира замонавӣ. ғишти пухта 25500 дона меравад. салом алайкум бародаро, хушомадед ба канали мо. бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, як проекти хонаи замонавӣ бехтарин мешавад. мо ҳами проекта расходша айнол то бучавиша ҳисоб кардагем ба шумо гап мезанем бародаро. нарху навош бо нархи навои ҳозира замонавӣ ҳамаша мо ҳисоб кардагем айнол то бучавиша. ин як бор ҳамун сурати хонаро бинен бо суҳбат мекунем. хеле ки диден сурата бародаро, анами проекта, анами хонаро мо ҳамаша расходша айнол то бучавиша гап мезанем. видеоро бо диққат тамошо кунен, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. рафтем. хонае ки дар навор диден бародаро, анами проектуш чхалдестен проекти бехтарин як фигурай анамҷа дари глаун мешавад, калидор мешавад. анами чое ки дидестен ранги сурхкадига ё дар рошан трезаош на худш мондагия ҳамаш инанҷа дар медрои калидор мешава, ипара меҳмонхона мешава, ипара ята спални мешава, инанҷа ята детски мешава, ростакида ванна мешава, ипара якта меҳмонхонаи отделна мешавад. чхалдесен дарозиш 13.5 май, ипараи фигураш 9 метр шидагия, пешуш 9.20 шидагия, ипараш 7 метр. размерош ҳамаш ҳаста 6.20 ба 3 шидагия ду меҳмонхона, калидор 4 ба 2, ванна 2 ба 1.80, хонаи детски 3.5 ба 3.5 ва спални 4.30 ба 3.5. общий фундамент бародаро 69 пагони метр шидагия. намера мо полни расходша ҳисоб кардагем аз 0 то бучавиша. видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. расходи фундамент шози гап мезанем бародаро. расходи фундамент дар 69 пагон метр 70 дар 40 рехтагиан. симент 70 халта меравад 43 сомонӣ 3010 сомон мешавад. сименти 500 моҳир бехтарин симентае. арматур 50 дона меравад 4 арматур 0.18 размери 18 40 сомон 1.6 метраш 2000 сомон мешавад. шебен 1 камаз меравад 600 сомон. санг 2 камаз меравад 400 сомонӣ 800 сомон. қум 2 камаз меравад 300 сомонӣ 600 сомон. ва сим барои армирод кардан 10 килограмм меравад 15 сомӣ 150 сомон. устопули бародаро 1 пагон метр мо фундамина 30 сомонӣ мерезанд 2070 сомон суми устопули мешавад. общий расход ами фундамент бародаро 9230 сомон фақат дар фундамент ами хона расход шидагия. чхалдесен хонаи 4 ҳуҷрагай проектшан проекти хуба як фигура. наку расходи стенаша гап мезанем бародаро. расходи стена бо ғишти пухта 1.5 рия 2.70 баландиш. ғишти пухта 25500 дона меравад. ҳозир 45 дирам шидагия ғишт дар ҳисор роботни завод 25500 дона 45 дирами 11475 сомон мешавад. симент 80 халта меравад барои раствор 43 сомонӣ 3440 сомон. қум 3 камаз меравад 300 сомонӣ 900 сомон. сетка 4 рулон меравад 200 сомонӣ 800 сомон. ва тол 2 рулон меравад 70 сомонӣ 140 сомон. устопули бародаро як ғишти ҳамун хонара 30 дирами мечинанд 7650 сомон пули устопули шидагия. общий расход ами стена бародаро бо ғишти пухта 1.5 рияда 24405 сомон дар стенаи ами хона расход шидагия. 2.70 баландиш стандартни стена. накнун расходи кешаша гап мезанем бародаро. видеоро тамошо кунед.
расходи киша дар хонаи 13.5 да 9. тахтаи дастак стропила бародаро 6 метра 050к, яъне барош 15-50 дона меравад, 100 сомонӣ 5000 сомон мешавад. тахтаи таи дастак, яъне болои девол дар таи дастакҳо меистад, 6 метра 025 200к барош 15-12 дона меравад, 48 сомонӣ 576 сомон мешавад. тахтаи чорни бародаро 6 метра 025 200к барош даҳак 110 дона меравад, 30 сомонӣ 3300 сомон мешавад. тахтаи стойкаи кириша бародаро барои карават тайёр кардан 6 метра 0 сараковка, яъне 04 барош 15-40 дона меравад, 87 сомонӣ 3480 сомон мешавад. рекаи падшифер 6 метра 5x5 50 дона меравад, 30 сомонӣ 1500 сомон мешавад. ана шифери тоҷики қати мо ҳисоб кардем бародаро. аз бисни шифер 105 дона меравад, 50 сомонӣ 5250 сомон мешавад. мех барои ҳамун кириша обши 20 килограмм мо ҳисоб кардем, 121 меравад, 100 меравад, 70 меравад, обши 20 килограмм, 10 сомонӣ 1 килограммуш 200 сомон пули мех мешавад. ана устопули бародаро як шифери ҳамун хонара 25 сомонӣ устоҳо мезананд, ҳамаша тайёр мекунанд ва 25 сомонӣ рӯи шифер сум мегиранд, 2625 сомон пули устопули ҳамун кириша мешавад. обши расходи ҳамун кириша материал ва устопулиш қати 21931 сомон дар киришаи ҳамин хона расход шудагиай. ана мо амира обши расходи ҳамин хонара рамкаша ҳисоб кардем. фундамент 9230 сомон ва стена 24405 сомон ва кириша 21931 сомон. обши расходи хона рамка 55566 сомон дар ҳамун хона расход шудагиай. ана бо курси русӣ бародаро мо ҳамира гардондем. 135 сомон рубл тоҷики қати, 1000 рублш 135 сомон, 411000 рубл дар ҳамун хона расход шудагиай. ана бо курси доллар бародаро 5728 доллар дар ҳамин хона расход мешавад, фақат дар рамкаш. ана меай бародаро видеои имрӯза ва проекти имрӯзамон шикл дидестен, ҳамаша мо нархоша буровардем, материалиҳоша ва насиб иншоаллоҳ дар оянда проектҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. аз шумо фақат хоҳиш дастгирӣ кунен, подписатсия кунен, лайк, аз видеои ояндаи мо бохабар бошен. мо ҳамеша дар хизмати шумоем ва видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. бародарои азиз, агар видеои мо ба шумо маъқул ши боша, ҳатман лайк, дар комментария нависед, дар канал подписатсия кунед бародаро. аз видеои ояндаи мо бохабар бошен, дастгирӣ кунед, мо ҳам видеоҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. хай то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошен.